салому алейкум ба кулли мардуми тоҷик ва подписчикои канали ма Аҳлиддини Фахриддин. Чӣ гуфтанӣ ҳастам? Имрӯза баъзе ҷоҳода мебинӣ ки дар номи шахсиятҳо канал кушода ҳар хеле мисол дашному мисол гапҳои безеб задистиянд. Ин сӯистифода айноми як шахсияти ба обрӯманд. Ҳамеро гуфтанӣ ҳастам ки немиҷа мебурояд каналҳое ки мебуроянд телеграм канал. Ами каналҳоро ман вообще умуман қатъишон на гап задагим, на медонам. Даже видеообращение муроҷиатшонам кардагиам, каналро убрат кардагӣ нестанд, истифода мебаранд. Ман мехоҳам ки ҳамеда шумо бовар накунед. Инстаграм даи пара мебурад, идам ҳамчунин. Ами мақсад буромадеста ами шахсиятҳо мисол айноми ма каналои кардагианд. Як чизи дига аста ки вақте айноми як шаҳрванд канала ҳуй кардӣ, аллакай вай шаҳрванда канали асосича ҳеч ка бовар намекунад. Ман мехоҳам ки мухлисо шумо ҳам чиза бидонем, пага як камбудӣ мешавад. Айноми ма якта як сухан мекунанд. Ҳастай мухлисо, ҳастай бародарои ҷону ҷигар ки мисол ягон мушкилӣ да мисол меғалтӣ да барат ҳастанд. Ами канал метавонад ки сӯистифода кунад, бинависона бародар ма да маблағ дар кора, я маблағ мегирад, я чӣ мегирад. Ман хостам амира пешакӣ баъри шумо видеообращение кунам. Каналҳои асосии ма, телеграм канали ма инамиҷа Аҳлиддини Фахриддин 2304-1991 официал. Инстаграмам ҳамчунин. Тикток ина мақсад мебурад. Чизе ки дар ин поён мебурад мухлисо ин каналҳои айма ҳай. Ман худам истифода мебарам. Чизе ки пеша ишон додам ва ё каналҳои ман нестанд тамоман. Зиндаву сарбаланд бошен. Ногуфта намона ки дар YouTube канали ма киноконкурс рафтестай. Ҳамаш бо дастгирии шумо бо якдигар ҳамкорӣ кардан пеш меравад. Бидроен бозӣ честнияй. Худам мондагиам. Медонам ки хаста шидагиан ай баъзе мисол одамое ки мисол фанду фиреб мекунад, хай барои дилшикаста шидан дар кор нест. Бидроен ятаи билет бигирен, як бор бахти худа бисанҷен, бурд кунен, соҳиби тӯҳфаҳои беҳтарин шед. Ногуфта намона ки тӯҳфаҳо 4 та мошина ки ҳар 4 шоҳ-ҷоиза бигем хато намекунем. 1 миллион да конвертҳои пулияй, 30 та телефони айфонай. Як бор бахта бисанҷ бачаёча соҳиби анами тӯҳфаоша. Я дастгирӣ мекунем бачаёча бозӣ честнияй ба боварияй. Аввалаш худованд саломатӣ боша, дигаш мешавад. Зинда боше. Ҳамин тамошо кеса бидро як дуна билет биги, як бор бахта бисанҷ.